агар хуни зану мард як бошад метавонад кӯдакдор шаванд ё ин ки не? хуни ман ғафз шудааст, чӣ хел тунук кунем онро? дудкунии испанд чӣ фоида дорад ва чӣ зарар дорад? агар ҷигар равған гирад онро чӣ гуна тоза кунем? ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Маразиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба 8 саволи нави шумо ҷавоб гардонем, вале имрӯза саволҳо дӯстони азиз камтар ба самти урология, андрология рабт доранд, вале ба ҳар ҳол мақсади сохтани канали мо ҳам ҳамин буд дӯстони азиз, ки мо ба ҳама саволҳои тиббии шумо ҷавоб гардонем ва маърифати тиббии шумо баланд шавад. пеш аз шурӯи мавзӯъ ду нуқтаи муҳим аст ки мехостам ба сами шумо расонам. Якум, ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, аз ин пас дар ҳар як навор ман ҳамин гуна корти клиникаи Евромедро барои як нафари шумо тӯҳфа мекунам. дар ҳар навор аз ин пас мешавад ва бо ин корт дӯстони азиз шумо метавонед ба клиникаи Евромед биёед, онҷое ки мо фаъолият мекунем ва кадом духтуре ки барои шумо писанд аст, чӣ ман бошам, чӣ дигар духтурони клиникаи Евромед бошанд, назди он кас метавонед ройгон бо истифодаи ҳамин корт дароед, машварат гиред, консултатсия гиред ва тавобати шумоам менависанд. барои ба даст овардани ин корт дӯстони азиз якчанд амали хурд аст ки ҳатман бояд шумо анҷом диҳед. Якумаш, ҳатман ба ин навор бояд шумо лайк гузоред. дуюмаш, як комментар ягон чӣ нависед ва ҳатман агар обуна набошед дар канал, обуна шаведу ҳамин наворро ба дӯстони худ равон кунед. ва ҳар ҳафта рӯзи душанбе насиб бошад дар телеграм канали ман мегузорам чӣ гуна як нафар соҳиби ҳамин корт мешавад. мо 5 хеле корт аллакай тақсим кардаги будем соли гузашта дар навори пешина. телеграм канали манро дӯстони азиз дар зери ҳамин навор дар комментария ва дар описание меёбед ва инчунин дар рӯи экран ман QR-коди телеграм каналро мегузорам. хуб дӯстони азиз, навори мо ҳама вақт мо навори фоиданок мекунем, наворҳои ҷолиб мекунем, барои фоидаи шумо аст. ҳатман ба ин ҳам шумо бояд лайк гузоред ва ба дӯстони худ равон кунед. хуб, дуюм нуқтаи муҳим дӯстони азиз, рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои ватсапи клиникаи Евромед ҳастанд. барои ба назди ман омадан ё духтурони дигари клиникаи Евромед омадан ё ин ки ба назди гинеколог духтури занона омадан ҳатман ба ҳамин ватсап менависед ва марҳамат биёед ва барои шумо он вақте ки қулай аст мо шуморо номнавис мекунем, ягон мушкил нест. хуб, биёед ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо шурӯъ мекунем. саволи якум менависанд ки дар мавзӯи тестамомкунӣ вебинари нав кай мешавад? хуб дӯстони азиз, ҳар сол 1-2 маротиба мо дар телеграм вебинар курс мекунем. наворҳое мешаванд ки дар он наворҳо ман мефаҳмонам ки шахсоне ки тестамомкунӣ доранд аз аввал ҳангоми алоқаи ҷинсӣ чӣ кор кунанд ки алоқаи ҷинсии онҳо дароз шавад. 10 минут, 15 минут, чанд дақиқа ки хоҳанд. ва чандин нафари шумо дар он вебинар ман боварии комил дорам ки иштирок кардаги ҳастед. насиб бошад вебинари навбатӣ дар ин мавзӯъ охири ҳамин сол мешавад, моҳи декабр, яъне пас аз 20-25 рӯз рӯзи аниқашро дар телеграм менависам, вале пешакӣ ҳатман шумо бояд номнавис кунед. ман мехоҳам ки албатта чун ҳар сола мардҳо дар он вебинар иштирок кунанд. барои иштирок кардан дар вебинар дӯстони азиз, вебинари ройгон аст, метавонед ба рақамҳои телеграме ки дар рӯи экран мебинед нависед. шуморо ба ҳамон гурӯҳ илова мекунам. насиб бошад дар охири сол, яъне давоми ҳамин моҳи декабр метавонед дар вебинар иштирок кунед. бисёриҳо пурсида истодан кай мешавад, ба хотире ки вебинари охирон кардагии мо хеле шуд гузаштааст ва акнун вақташ расид ки як вебинар барои шумо ташкил кунем. хуб, биёед мегузарем ба саволи дигари. саволи дуюм менависад ки дудкунии испанд, ҳазориспанд, яъне чӣ фоида дорад ва чӣ зарар дорад? дар ҳақиқат гирӣ дӯстони азиз, дуд кардани ҳазориспанд ё ин ки испанд ҳангоми чӣ беморие ки набошад, зуком аст, чӣ беморие ки набошад, на ба мардон, на ба занҳо ва на ба кӯдакон фоида надорад ва тибби исботӣ то ҳанӯз онро қабул надорад. ҳастанд албатта ҳолатҳое ки фоида дорад, фақат барои як аз шахсоне ки ҳамин чизро дуд мекунанд, дар кӯчаҳо мегарданд ва пул кор мекунанд ва барои шумо мутаассифона яъне то ҳанӯз фоидаи он исбот шудагӣ нест. фақат як таҳқиқоти хурд аст барои артрози зону гӯё ки фоида дошта бошад, вале на ба ҳамон миқдоре ки аз рӯи ҳамин чиз шуморо дар гӯем ҳабсхонаҳо шинонанд. ҳастанд ҳолатҳое ки мисли ҳамин зан ман инҷо мегузорам ба Федератсияи Русия испандро мебаранд ва ба фикрам 10 сол додан ё ки 5 сол додан шинонданд. ва бояд қайд кард ки бурдани ин чизҳо ба Федератсияи Русия ғайриқонунӣ аст, мамнӯъ аст. аз 10 то 20 сол метавонанд шуморо маҳкам кунанд ва инчунин 1 миллион рубл метавонанд ки яъне шуморо штраф кунанд ба қавле. хуб, бояд қайд кард ки баръакс миқдори зиёди онро нафас гирифтан метавонад ки барои шумо зарар биёрад.
یعنی ریسکی ضرررسانی آن نسبت فایده احتمالی آن به نهایت بلند است. همین گونه ترمین در زبانی طبی هست. وقتی اگر اون چیز ما با بیمار می‌نویسیم ما همه وقت ریسکی فایده رسانی ضرررسانی آن رو یعنی در ترازو بر می‌کشیم. برای همین دوستان از این چیزا من برای شما کلا عموما توصیه نمیدهم از این چیزا استفاده نکنید و با شخصانی که با فدراسیون روسیه سفر میکنن حتما این نوار رو روان کنید تا اینکه اونها را معلومات گیرن. میگذاریم با سوالی سیوم. می‌نویسد که خون من قفز شده است. چه خیل آن را تنوع کنیم؟ دوستان عزیز بسیار وقت هنگام سپردن تحلیل خون وقتی از ورید شما از وینه های شما همشیره شفقت یعنی همون مدسستر خون میگیرد و میبینند میگوید که اگه خون شما با زور آماده ایستاده است سیاه است فشار ندارد داولین ندارد با زور میآید برای همین خون شما قفز است و بیمار الکی در اونجا میترسد که خون من قفز شده است یا که هجامه میکنه هنگام هجامه کردن میگیرد خون لربسته رو میگه دیره خون چخیل سیاه است قفز است. خود دوستان از اینا خونی وریدی هستن برای همین خودش باید همین خیلی باشه این بیماری نیست. خون این دوستان از یک مثل کمپوت نیست که اونا بینید شما گوید که خون شما قفز شده است یا اینکه تنوک شده است با گویم نگاه کردن اون چیزا نمیفهمیم. برای معاین کردن قفزی یا اینکه تنوکی خون تحلیل عمومی خون میسپارید общий анализ крови или клинический анализ крови میگن و در اونجا показатели هستن نشاندادها مثل گماتوکریت گموگلوبین ترومبوسیت ها اگر این چیزا بالا باشه در حقیقت ما میگیم که خون شما یعنی قفز است و اینا یگان سبب دارن هنگامی کم آب نوشیدن این چیزا میشود هنگامی بعضی بیماری ها هستن که این چیزا میشن و اگر در شما چیز دیده شود این مشکلی سریوزی است و باید حتما با دکتر مراجعه کنید. بعضی ها همین چیزا میبینن بعد میرود آبی انار و امبیر چای و دیگه چیزا رو یعنی استعمال میکنن گویا که خون شما رو تنوگ میکرده باشد. اینا دروغ هستن. من نمیدونم این چیز در بین مردم پهن است و در سایه طبی خلقم است. مثلا بعضی میوه‌جات ها سبزیجات ها مثل یگان عضویمو هستند و میگن که برای همین چیز فایده دارد. مثلا میگن که چهارمغز رنگ مغز سر است برای همین با مغز سر فایده دارد. این دروغ است دوستان عزیز این خیلی نیست. یا که میگن انار سرخ است یعنی مثل خون است برای خون رو تنوگ میکند یا خون رو زیاد میکند. اینا میف هستند دروغ هستند دوستان عزیز و این چیزا باور نکنید. برای همین هنگامی که شما هجامه میکنید یا که خون خود رو میگیرید و این چیزا اهمیت ندید. یگان یعنی اهمیتی جدی ندارد و باید که حتما تحلیل خون رو سپرید. بعدا ما میگوییم که در شما مشکلی هست یا که میگذاریم با سوالی دیگری. سوالی چهارم میرسد که کدام میوه و سبزیجات ها میجاز خنک دارند تا که در زمستان آنها رو نخوریم. دوستان از میزاج میجاز اینا هر دوش یک سینونیم هستند یک معنی دارند و باید گفت که در طب اثباتی یعنی طب حاضر زمان این چیزا نیستند فقط در طب قدیمی خلقی هستند. مثلا میگفتم میزاجی آدم میشود گرم خنک نمی و خشکی یعنی 4 تمپرامنت داره ولی در طب اثباتی این چیز نیست دوستان باید قید کرد. تمپرامنت هست و در سمت پسیخوتراپی و پسیخیاتری و دیگر چیز ولی در سمتی گویم که آدمیزاد همین اگر مثلا این خیلی گپ است در بین مردم میگن که اگر میجازش خنک باشد یا که میجازش مثلا گرم باشد باید انگور ندی به خاطر که انگور میجازش خنک است و همین گونه گپ ها است گویا که انگور میجازی خنک داشته باشد کفیر میجازی خنک داشته باشد نمیدونم هستن بادام و چهارمغز و عسل اینا میجازی گرم دارند باید شما استعمال کنید و هنگام بعضی بیماری ها انگور رو استعمال نکنید کفیر اینا همش میف هستند دوستان یعنی اساس علمی ندارن ولی هست حالت هایی که البته هنگام یگان بیماری ما یگان میوه رو منع میکنیم کفیر رو منع میکنیم یگان چیز رو منع میکنیم میگیم که شما باید استعمال نکنید از اون نیست که میجازش خنک است یا اینکه گرم نه اما خود همون چیز مثلا برای شما ضرر دارد ممکن نیست یعنی همین خیلی استول است برای هر یک بیماری ها نزولوژی بیماری ها ما استول داریم همین خوراک های اجازت است همین خوراک های اجازت نیست از روی میجاز نیست دوستان عزیز و اینا ما قبول نداریم و با این چیزا باور هم نکنید. میتونید آزاد در بسیار حالات ها بعضی ها از همین انگور خوری و نمیدونم میوه خوری رو بس میکنن خیلی بیماری دارن میگن که من گفتم که تو باید این میجاز تو یعنی گرم است باید انگور نخوری کفیر نخوری فلان چرا نخوری اینا اجازت هستن دوستان از بازار استعمال کنید تا اون که دکتر اون چیزا برای شما منع نکند. میگذاریم با سوالی پنجم. مینویسد که در وقت خوراک خوردن آب نوشیدن ممکن است یا اینکه نه.
дӯстони азиз, ҳама чиз меъёр дорад. пеш аз хӯрок, дар давоми хӯрок як стакан об нӯшидан, як пиёла об нӯшидан ягон мушкилӣ нест, ба ягон чиз таъсир намерасонад. баръакс метавонад барои ҳал кардани хӯрок барои шумо кӯмак расонад. ба шарти об бошад ё ин ки чойи сабуки беранг, чойи яъне рангаш баланд, ё ин ки кофе, ё ин ки нӯшокиҳои газнок, ин чизоро барои шумо тавсия намедиҳам. ҳангоми хӯрок хӯрдан ё ин ки пеш аз хӯрок хӯрдан ино албатта таъсири худро мегузоранд. ва як бора ин обам зиёди бадам нӯшидан барои шумо тавсия намедиҳам. ҳангоми хӯрок хӯрдан зиёди бад нӯшидан, яъне 1 литр 2 литр барои шумо тавсия дода намешавад. вале миқдори кам, миқдори оне ки барои шумо лозим аст ва таштагии худро мешиканед, марҳамат метавонед истеъмол кунед. организми худро дӯстони азиз омӯзед. обро бояд шумо ҳамин қадаре нӯшед ки организми шумо ҳамон қадар талаб мекунад. маҷбурии худро яъне хеле накунед ки об нӯшед. ҳастанд ҳолатҳое ки мо маҷбур мекунем ки шумо зиёд об нӯшед, вале дар ҳолати муқаррарӣ ҳамон қадаре нӯшед ки организми шумо талабот дорад. мегузарем ба саволи дигар. саволи шашум менависад ки агар хуни зану мард як бошад, яъне гурӯҳи як ё ин ки ҳардушон як хел бошад, онҳо метавонанд кӯдакдор шаванд. умуман хун барои кӯдакдоршавӣ чӣ монеа мешавад? дӯстони азиз, шумо се ҳолатро бояд донед. якум ҳаст гурӯҳи хун. масалан гурӯҳи 1, 2, 3, 4. ҳаст резус дорад бо резуси манфӣ ё минус гӯем ба қавле ё ин ки мусбат плюс. ва ин дуюм буд. сеюм дӯстони азиз вақте ҳаст ки мо мегӯем хунҳои якхела доранд, аз лиҳози чӣ мегӯем? Боз мегӯем ки авлодашон аз як авлод ҳастанд. масалан писархола ҳастанд ё ин ки духтари холашро мегирад, духтари амакашро мегирад. ин сеюм ҳолат аст. ман ҳар сеашро мефаҳмам. агар гурӯҳи хуни шумо як бошад, масалан шумо гурӯҳи хунатон 2 бошад, ҳамсари шумо ҳам 2 бошанд, умуман ба ягон чиз таъсир намерасонад. шумо озод метавонед соҳиби фарзанд шавед, соҳиби кӯдаки солим шавед, ягон мушкил нест. вале агар гурӯҳи хуни ҳамсари шумо масалан резуси манфӣ дошта бошад, яъне минус ба қавле дошта бошад, чӣ хеле гуфтам, хун мешавад минус ва плюс. агар резусаш минус бошад, фарзанди батнаш агар ки резусаш плюс бошад, резуси хунаш метавонад дар якум ҳомиладорӣ не, дар дуюм сеюм кӯдак метавонад ҳамон кӯдак ба баъзе мушкилиҳо дучор шавад, ба баъзе бемориҳо ва ҳатто метавонад кӯдак ба қавле вайрон шавад, ба қавле выкида шавад. невынашивание мегӯянд, яъне то охир метавонад кӯдак наравад. вале дар ҳамин ҳолат ҳам дӯстони азиз, не ҳама вақт ин чиз дида мешавад. ҳастанд ҳолатҳое ки зан ҳамин хел гурӯҳи хунаш масалан чизе ки бошад ва резусаш минус аст, яъне манфӣ аст, кӯдаки батнаш плюс аст, яъне мусбӣ аст, кӯдаки 100% солим тавлид мекунад, яъне 100% ин чиза гуфта намешавад. вале ба ҳар ҳол агар ҳамин мушкилиам бошад, профилактически, яъне барои пешгирӣ кардани ҳамин мушкилиҳо анти-д иммуноглобулин гуфтани як чизе ҳаст ва ҳамон зан мегузаронад ва метавонад кӯдак пурра солим тавлид шавад. яъне барои ҳомиладоршавӣ не, барои вынашивание кӯдака гӯем ба қавле то охир бурдану солим тавлид кардан резус ролро бозӣ мекунад. вале боз мегӯям на ҳама вақт. сеюм ҳолат дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, никоҳи хештаборӣ. дар ҳақиқат аз рӯи омор, статистика дӯстони азиз, масалан 100 нафар вақте оиладор мешаванд, хештабори наздик нестанд, дурро мегирад аз дигар оила. ҳамагӣ дар 2-3% ҳолатҳо метавонад кӯдак носолим бо ягон нуқсон тавлид шавад. вале одамоне ки хештабори наздикро мегиранд, чӣ қадари боз наздик бошад, яъне ҳамун омор баланд шудан мегирад, аз 4 то 7% кӯдакони носолим тавлидшавӣ шансаш зиёдтар аст. барои ҳамин ман барои шумо тавсия медиҳам ки масалан хешҳои наздики худро нагиред. ба ҳар ҳол риск зиёдтар аст, як маротиба зиёдтар аст. ин омор аст дӯстони азиз, ин соҳаи тиб аст, ина рад карда намешавад. дар ҷаҳон аллакай ин таҳқиқотҳо ҳастанд. ба хотири чӣ? Ба хотире ки масалан духтари холатро мегирӣ, дар гени шумо, дар гени он касам як ҷой метавонад ҳар дуятон як мушкилӣ дошта бошад дар ҳамон як ген ва мутаассифона ба ҳамон кӯдак мегузарад ва кӯдак метавонад носолим тавлид шавад. ин чизро ман дар ҳаёти худам дидагӣ ҳастам. хеле гуфтам насибу тақдир аст албатта, вале аз рӯи омор ҳамин чиз зиёдтар аст. бояд шумо ҳамин рискҳоро камтар кунед. мегузарем ба саволи дигар. саволи ҳафтум менависад ки чӣ хел иммунитетро баланд кунем ки бемор нашавем? дӯстони азиз, иммунитети одам бовар кунед як мӯъҷизаи бениҳоят аҷоиб аст.
ва механизми бениҳоят мушкил ҳам дорад. Бениҳоят қин аст фаҳмидани системаи иммунӣ. дар самти тиб иммунология гуфтанӣ яъне як самти дигар аст, алоҳида аст, дар соҳаи тиб аст ва омӯхтани он чиз, кор кардан бо ин беморон бениҳоят мушкил аст. бояд қайд кард ки иммунитет ин хел гӯем ба қавли содда нест ки масалан шумо ягон чиз истеъмол кунед ҳамон чиз баланд шад, ягон корро кунед ҳамин чиз баланд шад. Ин хел нест дӯстони азиз. ҳастанд ҳолатҳое ки иммунитет боз баланди бадам шавад зарар дорад, паст бошад мушкилӣ дорад. Масалан ҳаст бемории ВИЧ, ҳама шумо ин чиза медонед. ВИЧ оварда ба синдром приобретенного иммунодефицита человека мегӯянд, ба СПИД оварда мерасонад. дар ин ҳолат ҳамон системаи иммунии мо, организми мо вақте ягон чиз вориди организми мо мешавад, ягон чизи бегона, микроб, бактерия, чизе ки набошад вирус, организми мо онро ба қавле меомӯзад ва онро нобуд мекунад. процессҳои мушкил мегузарад, процессҳои бениҳоят қинфаҳм, вале ба ҳар ҳол дар умум гирем ҳамин хел мегузарад. Як хор мезанад дасти шумода, он организм худаш мубориза мебарад, онро бартараф мекунад. ин системаи иммунии мо аст ва ҳангоми ВИЧ ва вақте ба СПИД мубаддал мегардад, ҳамин ҳуҷайраҳое ки ҳамин вазифаро иҷро мекунанд, онҳо нобуд мешаванд, кам шудан мегиранд. барои ҳамин онҳое ки ба ин беморӣ гирифтор ҳастанд, ВИЧ, СПИД, онҳо аз ҳамин беморӣ намефавтанд. онҳо одатан аз ягон бемориҳои дигар мефавтанд. ҳатто грипп мешавад, пневмония мешавад, мефавтад, ё ин ки дигар бемориҳо шуда мефавтанд. боз ҳаст ҳолатҳое ки иммунитети мо бениҳоят ба қавле программаш вайрон мешавад ва бениҳоят активни баъд кор мекунад, зидди организми мо кор мекунад. ба ҷои оне ки масалан як чизи бегонаро нобуд кунад, организми худам онро атак карда нобуд мекунад. барои ҳамин иммунитетро пасту баланд кардан ғайриимкон аст дӯстон азиз. фақат нигоҳ дошта мешавад иммунитетро дар ҳолати хуб. кадом вақте шумо стрессро аз стресс, яъне бо стресс кам рӯбарӯ мешавед, таҳти стресс бошед, иммунитети шумо албатта ки паст мешавад ва шумо нозук мешавед. метавонед кадом инфексия вориди организми шумо шавад, шуморо тезтар бемор кунад. истифодаи машруботҳои спиртӣ, кашидани сигор, ҳаракати кам, ба варзиш машғул нашудан, вазни зиёд гирифтан, ҳама ин чизо дӯстони азиз ба шумо таъсир мерасонад. аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки шумо баръакс бояд вазни кам дошта бошед ва ба варзиш машғул шавед, сигор истеъмол накунед, машруботҳои спиртӣ ва стресс гӯем ба қавле худро дур гиред ва хоби дуруст. ин ҳам бениҳоят чизи муҳим аст. ягона чизе ки исбот шудааст ва зидди ягон бактерияе ки вирус аниқтараш зиёдтар иммунитет пайдо мекунед, ин ваксинатсия аст. зидди бактерияҳо, вирусҳо шуморо ваксинатсия мекунанд ва иммунитети шумо зидди ҳамин чизо иммунитет ҳосил мекунад. ин мисли он аст ки як бор ба ҳамон политсейскиҳо гӯем, ҳамон милитсия сурати ҳамон ҷинояткорро нишон медиҳанд ва ҳамон политсейски ҳамон одамонро, ҷинояткоронро мебинанд, аз ҳамон сурат қабида нобуд мекунанд. ин ҳам ҳамин хел аст. мо як бор организмро бо ваксина мисли масалан полиомиелиту дигар чизо як бор шинос мекунем, организм мефаҳмад ки чӣ гуна аст ҳамон вирус ва зидди ҳамон иммунитеташ ҳосил мешавад ва онро нобуд мекунад вақте дуюм бора вориди организми шумо мешавад. ин гуна ваксинаҳо бениҳоят зиёд ҳастанд дӯстони азиз. мегузарем ба саволи ҳаштум, саволи охирон. мегӯяд ки ҷигар равған гирифтааст, чӣ кор кунем? дӯстони азиз, ина жировой гепатоз мегӯянд ва бояд қайд кард ки дар бениҳоят зиёд ҳолатҳо сабаби асосӣ дар он аст ки шумо фарбе мешавед, вазн мегиред. вақте вазни зиёд мегиред дӯстони азиз, ҳамин узвҳои шумо ҳам, на ҳамаш, албатта ҳамин ҷигари шумо ҳам барои вазифаи худро хуб иҷро кардан кӯшиш мекунад ки ҳаҷман зиёд шуда нагирад ва баъдан ба гепатоз, яъне жировой гепатоз мубаддал мегардад. албатта стадияҳо дорад. ман намехоҳам яъне пурратар дар ин мавзӯъ суҳбат кунем, шояд ки ягон навори пурра мекунем дар ин мавзӯъ ва ино албатта зарарҳои худро доранд. агар ки масалан сари вақт шумо ҳамин чиро накунед, метавонад ба организми шумо бениҳоят зарарҳои калон расонад. риски инсулту, инфаркту, бемории қанд, ин чизо зиёд шудан мегирад. вале барои оне ки шумо ба ҳамин чиз мубаддал нагардед, яъне ҳамин жировой гепатози шумо, яъне равғангирии ҷигари шумо кам шавад, якчанд корҳое ҳастанд ки шумо бояд анҷом диҳед. якум бояд боз ҳамон зиндагии солимонро баред, яъне ба варзиш машғул шавед, хоби дуруст дошта бошед ва ҳатман бояд вазни худро хароб кунед. вазни шумо агар хароб шавад, ҳаминам об шуда меравад, яъне ки ба қавли ба забони оддӣ мефаҳмонам, яъне хурд шудан мегирад. ва бояд гуфт ки ҳаракати зиёд инҷо чизо бениҳоят муҳим аст ва хӯрок, масалан фастфуду дигар хӯрокҳои зарарнок барои шумо тавсия дода намешавад. бисёртар аз меваву сабзавотҳо зиёдтар истифода кунед, ин барои шумо хубтару беҳтар аст.
баъзе дороҳо ҳастанд дӯстони азиз мисли гепатопротекторо. онҳо дороҳое ҳастанд ки бисёр реклама мекунанд, Essential Forte ва дигар чизо. онҳо мутаассифона то ҳанӯз тасдиқи тиббӣ исботи худро гирифтагӣ нестанд, яъне фоидаи онҳо то ҳанӯз исбот шудагӣ нест, вале то ҳанӯз мефурӯшанд Гептралу дигар дороҳоро, вале ман барои шумо он чизро тавсия намедиҳам. ҳаст ҳолатҳое ки масалан духтур барои хуб кардани вазни шумо, паст кардани шумо аз метформину дигар дороҳо истифода мекунанд, онҳо кӯмак мекунанд, вале на гепатопротекторҳо. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ман кӯшиш кардам ки ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб гардонам. хоҳиш мекунам, агар ягон суолҳо бошанд дар зери ҳамин навор нависед дар комментария, мо мехонем ҳатман боз ҳамин хел навор карда барои шумо пешниҳод мекунем. то агар ин ҷо дида бошед наворро, ҳатман онро лайк гузоред, лайк нагузошта бошед ба ёр дӯстони худ равон кунед ва ҳатман агар обуна набошед дар канали мо, ҳатман обуна шавед. наворҳои хуб насиб бошанд аз пешанд. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.